Ассалому алейкум дӯстони азиз, номи ман Умар Азизов аст ва дар ин навор оиди вируси нав ки бо номи коронавирус машҳур аст суҳбат мекунем. Вале пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунем, аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳатман ба шабака обуна шавед, яъне подписатсия кунед ва колокольчик зангуларо низ пахш кунед, ба хотире ки ман кӯшиш мекунам ки ҳар ҳафта як ё ду навор оиди тиб, оиди бемориҳои гуногун ба шумо навор карда, тайёр карда пешниҳод кунам. хуб, агар ягон саволҳои шумо бошад, ҳатман метавонед дар зери комментария нависед саволҳои худро, ё ин ки метавонед, агар ки саволи шумо бениҳоят муҳим аст ва бояд тез ҷавоб гиред, метавонед ки дар инстаграми ман нависед. Ман кӯшиш мекунам ки ҳар чӣ зудтар ба саволи шумо ҷавоб гардонам. хуб, дар ин навор ман кӯшиш мекунам ки оиди вируси нав COVID-19 маълумоти пуррае ки айни замон дар дасти мо ҳаст расонам ва аз шумо хоҳиш мекунам ки ин наворро ҳатман ба дӯстони худ паҳн кунед. хуб, шурӯъ мекунем мавзӯъро. охири соли 2019 дар шаҳри Вухани Хитой гурӯҳе аз мардум ба бемории шуш ё пневмония гирифтор шуданд ва муайян шуд ки сабаби пневмония ё илтиҳоби шуши онҳо вирусе мебошад ки дар тиб маълум нест ва баъдтар маълум шуд ки ин вирус аз оилаи коронавирусҳо буда танҳо материали генетикии худро иваз карда ба шакли нав паҳн шуда истодааст. баъдтар номи ин вирусро COVID-19 гузоштанд. COVID-19 вируси наве аз оилаи коронавирус аслан аз одам ба одам мегузарад. вирус аслан дар куршапаракҳо шурӯъ шуда, баъдан дар ҳайвони панголин дида шуда ва баъдан ба инсон гузаштааст. роҳҳои асосии гузариши ин вирус тариқи сулфа задан ва атса задани шахси бемор мебошад ки дар ин ҳолат вирус дар ҳавои нафаскашӣ ва дигар ашёҳо паҳн мешавад ва агар шахс ин ҳаворо нафас гирад ё ашёе ки дар он вирус нишастааст даст расонад ва баъдан бо ин даст чашм, бинӣ ё даҳони худро расад, ин вирус ба ӯ низ мегузарад. ногуфта намонад ки дар вақти атса задан ё сулфа кардан коронавирус ҳамагӣ то 1-1.5 метр паҳн мешавад ва дар ашёҳо аз рӯи маълумотҳои охирин зиёда аз 48 соат метавонад бимонад. ин ҳам албатта аз гармии ашё ва ҳаво вобаста аст. коронавирус гармиро дӯст намедорад ва зуд нобуд мешавад. инкубатсиони период, яъне вақте ки аз гирифтани ин вирус то сар шудани аломатҳои аввалини он аст, аз 1 то 14 рӯз метавонад давом кунад, яъне аз 1 то 14 рӯз шахс метавонад нафаҳмад ки ӯ бемор аст. аломатҳо ё симптомҳои бемории нав вобаста аст аз он ки шахс бемориро сабук ё вазнин мегузаронад. вале аломатҳои асосии он мисли дигар бемориҳои роҳи нафас, мисли зуком ё ба қавли грипп мебошад, яъне ин баландшавии ҳарорати бадан, сулфа задан ва нафастангӣ ё душворӣ дар нафаскашӣ мебошанд. рехтани оби бинӣ ва дарди гурӯ бошад камтар дида мешавад. дар грипп ё зуком бошад баръакс. вақте ки вирус ба шуш рафта расид, он ба пневмония ё илтиҳоби шушҳо оварда мерасонад ки аслан беморон аз рӯи ҳамин мефавтанд. хуб, акнун биёед дар бораи он суҳбат мекунем ки худро бояд чӣ гуна муҳофизат кард. созмони тандурустии ҷаҳон барои ба ин беморӣ гирифтор нашудан якчанд маслиҳатҳо медиҳад. якум, дастҳоро зуд бо оби гарм ва бо собун шустан лозим ва инчунин бо маҳлули спиртӣ дасти худро тез бояд тоза кард. дуюм, ба даҳон, бинӣ ва чашми худ даст расонидан мумкин нест. сеюм, аз одамоне ки атса мезананд месулфанд бояд аз 1 то 3 қадам дур истем. чорум, дар вақти атса задан ё сулфа задан даҳону бинии худро бо оринҷи худ маҳкам бояд кард ё ин ки ба рӯймолчаҳои коғазӣ, вале зуд онро бояд партофт. панҷум, ба ҷойҳои серодам кӯшиш кунед ки камтар равед ё умуман наравед. шашум, агар маълумотҳое ки дар боло гуфтам мабодо дар шумо дида шавад, аз хона нароед ва ба 03 занг занед. хуб, акнун биёед дар бораи якчанд нуқтаҳои муҳим оиди коронавирус суҳбат мекунем. не, хушбахтона дар Тоҷикистон аз рӯи маълумотҳои охирин ин беморӣ дар ягон нафар муайян нашудааст ва бинобар ин ҷои воҳима ва паника нест. тоҷикистон қариб 2000 дона тестҳо барои муайян кардани ин бемориро аз Русия гирифтааст ва онҳоро истифода мекунад.
аз рӯи маълумотое ки ҳастанд ин вирус бисёртар шахсоне ки аз 60 сола боло ҳастанд ба онҳо зарари калон мерасонад ва бисёртар онҳо мефафтанд. фоизи фафт дар байни шахсони то 40 сола ҳамагӣ 0.2% мебошад, яъне аз 1000 нафар 2 нафар мефафтанд ва мутаассифона онҳое ки иммунитети заиф доранд ва ё ягон бемории хроникӣ доранд, инҳо бисёртар мефафтанд. 80% ҷавонон онро мисли зуком ё грипп мегузаронанд. вирус асосан шахсони калонсол аз 60 сола болоро мекушад. маскаҳо ё ниқобҳо ду намудаш дар байни мардум паҳн шудааст: маскаҳои барои ҷарроҳӣ ва респираторҳои рақами 95. мутаассифона маскаҳое ки ҷарроҳие ки шумо мекунед, мо духтурон асосан дар вақти ҷарроҳӣ кардан истифода мекунем, ба он хотир ки дар вақти атса задани мо бемории мо ба беморе ки дар болои миз аст нагузарад. лекин ин албатта ҷарроҳро низ муҳофизат мекунад, то дар вақти ҷарроҳӣ агар хуни бемор парад ба даҳону бинии ҷарроҳ нарасад. ин маскаҳо ба шумо умуман ягон фоида намеоранд, ба хотире ки онҳо пурра даҳону биниро ба қавли герметична маҳкам намекунанд. ҳаво озод аз кунҷу канори маска ба даҳону бинии шумо медарояд. ин маскаҳоро танҳо бояд шахсони бемор кунанд, то ки дар вақти атса ва сулфа задан вирус камтар паҳн шавад. хуб респираторҳои рақами 95 бошад, то 95% заррачаҳои ҳаворо ба қавле филтр мекунад, вале ин респираторҳоро дуруст пӯшидан барои одамони оддӣ бениҳоят қин аст ва дар он шахс худро бехуд ҳис мекунад. ҳатто духтурон ҳар 20-30 дақиқа пас онро мегиранд, то ҳавои беруна нафас гиранд. мутаассифона дору то ҳанӯз вуҷуд надорад ва ваксина низ ҳамчунин ва шояд то охири сол тайёр шавад. ҳар гуна доруҳо ба мисли арбидол ва дигар доруҳои зидди вирусӣ ба шумо ягон фоида намерасонанд. фақат бояд иммунитети худро ба қувват намуд. хушбахтона не наметавонад. шумо баъзур метавонед борҳои худро аз почта гиред. танҳо дар ҳоле метавонад ин вирус дар меваҷот бошад ки агар шахси бемор якчанд соат пеш аз шумо ин меваро гирифта дар он атса зада бошад, сулфа зада бошад ва шумо ин меваро харидед ва ношуста онро истеъмол кардед. аз хитои мева роҳи дароз меояд ва дар ин муддат вирус албатта ки нобуд мешавад. чихеле ки гуфтам, аслан шахсоне ки аз 60 сола боло бемор ҳастанд, онҳо мефафтанд. фоизи фафт дар байни ҷавонон каме аз фоизи фафт аз зуком зиёдтар аст. аз зуком 0.1% мемурад, вале аз ин вируси нав 0.2%. хуб, албатта дар байни ҷавонон. албатта ки дар ягон ҳолат мо бояд паника накунем. агар ки худо накарда вирус ба Тоҷикистон биёяд, шумо бояд ҳатман маслиҳатҳое ки дар боло ман гуфтам онро иҷро кунед. ин гуна вирусҳо танҳо бо роҳи карантин метавонад ки аз байн нест шавад. инсоният аз ин дида вирусҳои бақувват ва вазнинро аллакай дар ин тӯли 30 соли охир чанд маротиба пушти сар кардааст. хуб, инро танҳо худо медонад. агар ки дар насиб чие бошад, ҳамун мешавад ва хушбахтона айни замон дар хитои аллакай сироятшавии вирус кам шуда истодааст. хуб, ҳоло ман ба шумо як сайти наверо ки институти ҷон хопкинс тайёр кардааст ба шумо мемонам ва дар ин сайт тариқи онлайн нишон дода мешавад ки айни замон дар ҷаҳон чӣ қадар бемории коронавирус муайян шудааст, чанд нафар ҳалок шудааст, чанд нафар сиҳат ёфтааст ва дар кадом давлатҳо чанд нафар бемор шудаанд. хуб дӯстон, дуо мекунем ва умед мебандем ки ин вирус ҳар чӣ зудтар нобуд мешавад. вале ба ҳар ҳол шумо маслиҳатҳое ки дар боло додам ҳатман онро иҷро кунед. ба қавле паника накунед, воҳима накунед. ин гуна вирусҳо хоҳед нахоҳед ҳар 5 сол пас, 10 сол пас пайдо шудан мегиранд то вақте ки инсон вуҷуд дорад. хуб дӯстон, дар ин ҷо навори мо оиди коронавирус COVID-19 ба анҷом мерасад. хуб, ҳатман ба шабака обуна шавед. ҳатман ва ҳатман ин наворро ба ёру дӯстони худ паҳн кунед, ба хотире ки мутаассифона дар байни мардуми мо айни замон дезинформатсия, фейк ньюс, хабарҳои бардурӯғ бениҳоят зуд паҳн шуда истоданд ва мардум ба қавле гӯем ки паника карда истоданд. аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳатман ба онҳо ин наворро расонед, то ин ки онҳо бинанд ва маълумоти пурра оиди вируси нав гиранд, худро ва наздикони худро муҳофизат карда тавонанд.
خب در اینجا نوار به انجام میرسد. خداحافظ.